дуруд, ман Яҳё Муҳаммаднабиев шуморо бо нишастаи матбуотии имрӯза ошно мекунам. Дар нишасти хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз кӯҳнаву фарсуда будани таҷҳизоти ташхис гуфта шуд. Хуршед Каримзода сардори хадамоти мазкур зикр дошт ки аз сабаби фарсуда будани таҷҳизот дар самти ошкор кардани ҷиноятҳои гумрукӣ наметавонанд пурра маводҳо, махсусан маводҳои нашъоварро ошкор кунанд. Ҳамин аст ки дар соли 2023 хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистааст ҳамагӣ 5 ҳолати гардиш ва интиқоли ғайриқонунӣ маводи нашъоварро ошкор намояд, илова карда сардори хадамот. Палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2023 дар вазорати идора ва дигар муассисаҳои буҷети кишвар 166 маротиба санҷиш гузаронида дар ин самт бо маблағи 405.6 миллион сомонӣ қонуншиканиҳои молиявиро ошкор намудааст. Дар соли 2023 қонуншиканиҳо дар самти истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ афзуда нисбат ба як соли қабл 28.8 миллион сомонӣ зиёд аст. умед бобозода ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ гуфт ки ҳангоми ҷудошавии оилаҳо ва тақсими манзил мардҳо низ ҳуқуқи маскун шуданро доранд. Навобаста аз он ки фарзанд дар тарбияи кӣ мемонад, падар ва ё модар онҳо алимент месупоранд. ӯ ҳамчунин зикр дошт ки дар ҳолати ниёз доштани мард ба манзили истиқомат ва моликияти манзил будани зан, мард ҳамчун аъзои оила эътирофшуда метавонад тариқи суд маскун карда шавад. шумораи бекорон дар Тоҷикистон 12.1% коҳиш ёфтааст. Ба гуфтаи Ҷамшед Нурмуҳаммадзода, директори агентии омури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, шумораи нафароне ки то охири моҳи ноябри соли 2023 дар агентиҳои меҳнат ва шуғли аҳолӣ, вазорати меҳнат расман ба қайд гирифта шуданд ва 49.4 нафар мерасад ки он нисбат ба шумораи қувваҳои корӣ 1.8%-ро ташкил мекунад. шарҳи бештари хабарҳоро аз сомонаи CW Javanon.tg пайгир бошед. хайр.